Opel Astra G солаш 98. Ман ин намуди берунаи мошин ёдовар мешим, ҳуҷҷатош яксолина. Ин оинаҳои сиёҳ шиша. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад, монитор. Пробегаш 451 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мана мотор 1.6 Ecotec, сӯзишворӣ газ бензин. Расходаш 10 та газ киди 95 сахта мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 43 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 299 99 88. Opel Hatchback солаш 98. Ман ин намуди берунаи мошин ёдовар мешим. Ман ин то моҳи июни 2021 санҷиши техникиш. Ин оинаҳои сиёҳ шиша. Ин то ки яко сиёҳ шиша? 4 моҳ ҳаст сиёҳ шиша. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин бо қафош. Дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер, монитор дорад. Пробегаш 429 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ин аболи сидениҳо мана хеле рӯйкашҳои замонавии кишта мондагӣ. Мана мотор 1.6, сӯзишворӣ газ бензин. Расход дохили шаҳр ба 10 та киди 80 та мегардад, берун аз шаҳр 90 та мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 36 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 902 45 00. Зафира Элеганс солаш 2000. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо нишон медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 351 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишворӣ газ бензин. Газаш евро 4. Расход чӣ қадар газ кидаям ки? 10 литр буд, 100 километр. Расходаш 10 та ва 100 та гуфтасиян газ кида. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 50 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 822 87 22. Ёдовар мешем 45 ҳазор ба надодия. Ягон кас бо нархи дуруст кунад мефурӯшанд. Opel Ashke солаш 2006. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, мани оиначаҳош кнопочный мебошад, коробкаш механик, бортош компютер, инҷа центр замок дорад. Пробегаш ҳозир мефаҳмем. 195 ҳазор километр пробег. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мани шторкаҳои қафош мана. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишворӣ газ, бензин. Расходаш 10 та гуфтосия. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 741 00 99. Боз як операшка, солаш 2009. Ин намуди берунаи мошин. Чӣ хеле ки дида истонед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳош кнопочный, коробкаш механик, бортош компютер, инҷа центр замок дорад. Пробег 248 ҳазор километр пробег. Мани ҳолати салони қафои мошин. Аболи сиденьо мана хеле кашҳои замонави киштагӣ. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишворӣ бензин. Расходаш 7 литр, 8 литр сахта мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 919 24 24. Toyota Camry солаш 2010. Мошин вагон мебошад, европейка. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, дута сиденьяи пеш обогрев. Пробегаш 83 ҳазор километр гуфтам. Ман инҷа боз люкам дорад. Боз сиденьяш лифт. Дӯстони азиз, ман ин сиденья лифт. Ҳа? Салонаш XLE будааст полный мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Бисёр ҳолаташ хуб, чӣ хеле ки дида истодаед мана. Ёдовар мешем, ин сета калиташ ай оригинал. Мотор 2.5, сӯзишворӣ бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 8 литрда 100 километр мегардад. Бо трассава камтар мехӯрад. Нархи мошин 140 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 832 77 40. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.